دوستان وقتی گلی خار مرا یاد کنید، چون گلی سنگ ز کوهسار مرا یاد کنید. گر بخواهید که من خفتن نباشم در خاک، با دل و دیده بیدار مرا یاد کنید. کو بختیاری ما که کند خاطری ما شاد. бахтиёр раҳматуллозода навозанда, мутахассиси беҳтарини коркарди мусиқӣ дар соҳаи фарҳанги вилояти Соғд дар синни 54 солагӣ ин оламро тарк намуд. Вай барои таъсиси ансамблҳои эстрадии тоҷик хизмати шоиста кардааст. Барои муаррифӣ намудани санъати тоҷик ба ҷавонон роҳ нишон додааст. умуман бахтиёр раҳматуллозода ба соҳаи фарҳанги вилояти Соғд хизматҳои шоёнро ба иҷро расондааст. маросими видо бо ин шахси фарҳангпарвар бо намояндагон ва дӯстдорони ин соҳа баргузор гардид. имрӯз талафоти бузург барои фарҳанги на танҳо вилояти Соғд, балки тамоми ҷумҳурӣ, барои ки яке аз беҳтарин мутахассисони соҳаи худ, инсони бузург, хоксор ва шахсе ки ба ҳар як шахс дасти ёрии худро дароз мекард. тамоми супоришҳое ки аз тарафи роҳбарият мешуд, он кас ягон маротиба дар кадом сатҳе ке набошад, он кас не гапашон набуд. ҳама вақт ҳа хуб мегуфтану он корҳои ки супоришҳое ки дода шуда буданд аз таҳти дил иҷро мекарданд. дар маросими рӯзи видо бо бахтиёр раҳматуллозода гурӯҳи дӯстон, ҳамкасбон ва шогирдонаш ба ҳавлии ӯ омада аз хислатҳои наҷибаш ёд карданд. таъкид карда шуд ки бахтиёр раҳматуллозода аз шахсиятҳои нотакрор дар соҳаи санъат буда, барои ҳар нафар ки нав ба ҷодаи санъаткорӣ қадам мениҳад маслиҳатҳои хуб медоданд. маҳз аз ҳамин ҳисоб вайро санъаткорони вилоят устод мегуфтанд. бахтиёрко ҳамин як ҳафта пеш сешанбе мо маҷлис доштем. бисёр ба ман ваъда доданд ки охири сол шуда истодааст ва консертҳои зебо мекунем, ҳамаша хушуда мекунем гуфта ваъда додигуман. лекин сад афсӯс мо яке аз шахсиятҳои беҳтарин дар соҳаи эстрада ва ин албатта талафоти бузург аст. дидор ба қиёмат. бародари азиз, алвидо. бахтиёр раҳматуллозода 23 майи соли 1967 дар шаҳри хуҷанд ба дунё омадааст. вай аз бачагӣ ба соҳаи санъату фарҳанг мароқиб бештар дошт. аз ин рӯ мактаби санъати шаҳри хуҷандро бо баҳои хубу аъло хатм намуд, нозукиҳои мусиқиро аз худ кард ва дар амал татбиқ намуд. бахтиёр раҳматуллозода дар ин соҳа садҳо шогирдонро тарбият намуд ва ба камол расонд. имрӯз дар синни 54 солагӣ оламро падруд гуфт.